Ҳазрат мега, ман механдам ба ҳоли ҳамон касе, ки дар орзуи дунё ҳаст, дар сурате ки марг дар талаб шад, марг ӯра фурӯгузор нестай. Ва ғофилин ло юғфалу ан. Ман тааҷҷуб мекунам, гуфт, аз одами ғофиле, ки ба ғафлат аст, дар сурате ки хича фаромӯш намекунам. Тамоми кору рафтораш ҳисобу китобаш рафтестай, ҳама қайд шидестай, ҳама зери мушоҳидаву назар аст. Киромулкотибин тамоми амалҳоша аялав сар то сар қайд кардаву навиштаестанд, барои ҳар кадомаш ҷавоб мега. Фаман яъмал мисқола зарратин хайран яра ва ман яъмал мисқола зарратин шарран яра. Ғофиле, ки намедонад, ки Худои таоло барои чӣ халқаш кардааст. Ҳазрати Худовандӣ ба итоб ба бандаҳош муроҷиаткунон мефармояд: Афаҳасибтум аннама халақнокум абаса ва аннакум илайно ло турҷаун. Шумо гумон мекунед, ки ман шуморо бар абас халқ кардам? Гумон мекунед, ки дигар бозгашт надоре ба сӯи ман? Хиёл мекунед, аз ин неъматҳо намепурсам? То ай ки 50 рафта дар хобӣ, магар ин 5 рӯза дарёбӣ? То кай ин боди кибру оташи хашм? Шарм бодат, ки қатраи обӣ. Шарм намедорӣ, и кибру ғуруру и қадар воҳимаву дағдаға, а як нутфаи оби мани халқ шидагӣ. Гар ба неъмат шарики Қорунӣ, гар ба қудрат адили Суҳробӣ, гар ба тамкин Ибни Аффонӣ, вар ба нерӯй Ибни Хаттобӣ, Малакулмавтро ба ҳилаву зур натавонӣ, ки даст бартобӣ. Агар молу сарвати Қоруна дошта бошӣ, агар қуввату тавоноии Суҳроби Рустама дошта бошӣ, агар тамкину ҳилми ҳазрати Усмона дошта бошӣ, сиёсати ҳазрати Умарам ки дошта бошӣ, аз дастат коре сохта нест. Малакулмавта фиреб найлан карда нашава, Малакулмавта ягон ваъда қати мақсад айхи дур карда нашава. Хофтанат зери хок хоҳад буд, ай ки дар ҷомахоби санҷобӣ. Бас халоиқ фирифта аст ин сим, ки та ларзон бар ӯ чу симобӣ. Ахираламр ҳамн ҷо тай хок мешава. Фиреби и дунёро нахӯр, ношукрӣ и доллар шава, ки халқи зиёдеро фирефта кардааст. Меларзӣ, ҳами пачкаакша буд кунам, айсари дигариш иншоалло хайр мекунам, корҳои хайрия мекунам, ӯ пачкаша бо нисф шид, хайр, бе ҳамикакшам я пачка шава, да сейф партом ба боқӣ мондаша сарф мекунам. И инсон серӣ надора аз и дунё. Валло, агар ҳамаи дунёро дар ҳалқат бирезан, ҳамун та гушна мерай. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам мега: Лав кона либни одама водиёни мин заҳаб лабтағо солисо. Агар ай фарзанди одам ду дара тилло дошта боша, дар талаби сеюмаш меғалтад. Вало ямлау ҷавфа бни одама илло туроб. И тиҳигоҳи инсона фақат ҳама хоки лаҳат сер мекунад, ба моли дунё сер намешавад. Худо раҳмат кунад шайх Саъдира. Қисса мекунад ҳазрат дар Гулистон, мега: дар ҳангоми яке аз сафарҳо як бозаргони форса дидам, аз Форс будааст, тоҷир. Баъд дар хаймаш даъватам кард, аки шаб истироҳат мекунам ку ҳам корвониёра. Хела чахчах кард, чахчах кард ва мега, гуфтам, ки охи, сину солат ба ҷое расидааст, чикор мекунӣ ҷон тазан дода аи шаҳр ба и шаҳр, аи диёр ба и диёр? Хубтар несте, ки дар ҳамун ватанакат як дукончаак боз кунӣ, охи барои масҷидак дар намоз та бихонӣ, ай ҷамоат дур, ай суҳбати илмӣ маҳҷур? Ва мега, гуфт, ки ҳазрат, ҳамин як нақшааки дига дорум, ҳамун нақшаам агар ҷумъаи амал бипӯша, ҳамун гапи хита мегирам, дига магазин мекунам, дар ҳамун шаҳри худам дига мешинам, ба ибодат машғул. Ва мега, пурсидам, ки чӣ нақша? Гуфт: нақша дорум, ки гугирд бигирам ай Форс. И Форс ба ҳамун гугирдош машҳур будааст аз қадим, гугир чӯб мекардааст. Гугир, гугирди форсиро бигирам, мега, барам ба Рум. Дар Рум буфурӯшуму ҷошда дебои румӣ бихарам. Дебош ҳами материали ҳарир, абрешон. Дебои румиро, мега, бибарам ба Ҳалаб, дар Ҳалаб бифурӯшам, ҷошда обгина бигирам, обгинаи ҳалабиро бигирам, барам ба Чин, и Чиниш Хитой, дар уҷа бифурӯшам, дар ҷош, мега, ана мақсад молои чинӣ бигирам, инами косоҳои чиниву дигара дигар биёрам дар Форсо, баъд мақсад майда карда бифурӯшума, дига ба ибодат машғул шавам. Мега, вақте ки охи як территорияи калон ҳамаша обша гирифт, ҳам Дальний Востока, ҳам Ближний Востока, ҳамара ҷамъ кард охи. Ва мега, хаб карда шиштагиам, ба гуфт: «Ё шайх, чӣ хаб кардӣ?» Ва мега, гуфтам ки он шунидастӣ, ки дар саҳрои Ғур борсолоре биафтод аз сутур, гуфт: «Чашми танги дунёдорро ё қаноат пур кунад, ё хоки гур». Ҳазрат мега, механдам ба ҳоли касе ки ғофил аст, дар ҳоле ки аз ҳоли ӯ ғафлат намекунад. Ҳар дақиқаш ба ҳисобай, ҳар нафасаш ба ҳисобай. Аз барои Худо ин нафаса, ин неъмата Худо мета, ба қадраш намерасем. Ҳар нафасе ки фурӯ меравад, мумидди ҳаёт аст ва чун бармеояд, муфарриҷи зот. Ҳазрати Шайх Саъдӣ мега, ҳамин нафас вақте ки медроя, як нафас ҳаёта зиёд мекунад. Оксиген дар ҳамин шуш нарва, ҳоло чӣ мешавад? То ҳамин касал нашид, ба қадри ҳамин шишо нарасидем, ба қадри ҳамин неъмати бепули Парвардигор нарасидем мо. Агар наброя, вой ба ҳолат. Пас дар ҳар нафасе ду неъмат мавҷуд аст ва ҳар неъматеро шукри воҷиб. Инами дар ҳар як нафас мо ду неъмати Худоай: неъмати дохил шидану неъмати хориҷ шидан. Ва ҳар неъматеш дар шукр воҷиб мешавад. Ин шукрора кай кунем?